Раҳим Продакшн. Дига хай ами Асадҷон ҳами хе ман гуфтум ку ами мерем тамошои ҳар рӯзи на насиб ҳар рӯзи офтоби хушрӯ буда хай тамошо омадем. Ҳазор раҳмат ки хай ки мо бачаҳои ами деҳанишинам будем моро не нагуфта хай қабул карде. Ман ягон касда не намегум. Аҳа не диди меган ку дар урфия одам дилкушод боша бо худо ҳами қабисё метиҳаша не нагӯ ҳеҷ вақт. Ҳеҷ кара не намегум дилам дар чӣ оли бе ту не намегум гуфта чия дар назар дорӣ хеле бачаҳо қад ҳама қад гав мезанӣ. Э не ку дара дилу ду дилкушодӣ ман ҳами ку бовар ганда э ҷон ира ранги худмона не рост меги ранги ма як чӣ нест ку акба ма курум. Не ак ба хандидум бо қарб накунам хак. Э обозӣ гуфтем овам нест. Хай биё як ҷода бишинем ҷон. Ӯ ду нафаре буд ваё дунгарда кад будам. Вале э не ваё ваё ранги хубу ошиқ шидагия. Худ парк тамошо омадам. Ай унҷа рафтам ку унҷа истем на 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 ваё ошиқам ошиқ. Надидесам. А дидам шо надидам. Хай дигар чӣ кор бурдаи ҷони ман? Ҳечи ами э ман якча мерам мепурсам дайда када мебиём майли? Куҷо? Ама якча ман якча бояд пурсум кия калмирға барам мепурсам дайда када мебиём. Майли? Ман ҷаждат мекунам. Дайда када мебиём. Ишқам кош ки киштӣ шаваму ту дар болом сувор шавӣ. Намешавам. Ман барои ту киштӣ мешавам. Э шумо дигар ҷо наёфти ҳаминҷа мешинед? Ҷои хилват мекунӣ калмир. Барои чӣ нашинам иҷо? Э мо дар ҷой дар проблема ӯ дидам шумо бошед дар ҷай любов кардесте. Чӣ проблема гап зад? Чӣ шид? Э ман дар қатъи арӯсум як камбудӣ шид. Чӣ шид? Охи намедонам бугум нагум хафа меша. Э калмир яка мара ҷон ма даст бигир охи манам дил дорам рашк мекунам. Қатъи арӯсум ам сайёра ку наомадем. Медонам сайёраро. Хеле шид гав на қатъиш омадем ку. Дидам охи медонам шо. Чанд қаши қаши гав мезанам нақш мебинам нақш мебинам ҳурмат мекунам ҳурматш мекунам ҳурмат мекунам камбудӣ нест. Не ки охи ами сайтоша ҳамя метон сурати як бачая телефоншам нок шуд сурати як бачая данда қарм ка. Ки буда ю бача? Мегум ҷудо шавам ай сайёра. Намедонам мегум насохи. Мегум пурсум яки хафа мешавам. Не хафа намешав пурсум. Пурсум ай як мегум як ягон додаш мурдаги акаша хотира монда ба айна шава. Бупурсиш бугу ман хай нафаҳмидам мақсад буфаҳм охи бупурсиш. Раск мекунам бугу. Як хафа шава ба ман чӣ бугу? Хафа намешава пурсида. Як додараш боша чӣ? Хай ҳичи мега додар ман. Гапа тобите бугу ки раскм када. Бугу ин дават каду. Тотим гапа. Хак мегардам, хе дилам дирам ма хурда хурда мегардам. Тобите ки хид накунам. Чид майли раҳма ҳамтариш бугум. Ҳамтари сар боза. Шумо да барои свидания. О беақлӣ накунӣ камера ҳама ҷоз дар интернет медонам. Майли майли. Қошиқам всё гап. Ҳа ҷон омаде? О тамом. Дилам қарор гир. Э ҷон. Аҳа. Чо кард? Ҳечи. Ай пеши ӯ амалот рафт омади рангу рӯ дигар. Дилта чия канда хӯрдасай? Не, ҳеч не, охе. Ягон гап гуфтанӣ дорӣ? Мегум Э ҷон. Як чӣ гуфтаниюму мегум як хафа мешӣ. Ай не ҷон, не чӯ хафа мешам? Шумо медонед ки байни маву шумо сир нест, ягон сир ба ҷо намемонад. Раҳмат, раҳмат. О гап зан. Дилта холӣ кар. Хафа намеша? Ай не ҷон, не нахоҳам хафа. Меган изои мумин ҳаром як изо бикаши хафа шавӣ. Не, не ҷон, ман ҳами айта хафа намешам. Точно. Гап зан, о то чем дилта қабида гап зан. Медонӣ чӣ рости гап ман чанд вақт аҳамият метавам мегум бугум нагум ма аҳамият метем аҳамият метем ҳами сайтҳо медорам ку инстаграм медорам имод медорам ҳама ҷода сурати як бачай ман камкам рости рашк мекунам ина бо навози Канса кансоф ҳамун телефон та дидам. Ман хиёл мекардам ту дар оҷо история дар сурати бачаҳои бегунаро мемонӣ ки тура ягон кас ғам натиафту хай бачаи духтари ба имомини мусулмон нав аҳамият додам дар болои телефонтам сурати ҳам бачае не ки ман рашким кадаста ринават мекунам. Хай хеле ман раш дорум охи. Ай ҷоне раш накунӣ. О чӣ хел раш накунӣ сурати як бачае хай додарта. Не охи. Аката. Не охи. Ҷон. Ман фаҳмидам. Точно ягон кавалер дорӣ аки мара бачаи деҳотии қишлоқӣ дидӣ? Аки мара ҳаёт насӯзондӣ, аки мара масхара дорӣ? Э ҷон, иҷа биши, асаб ма вайрон кардӣ. Ман медонистам духтарои шаҳр мо бачаи қишлоқиам хеле мазоқ мекунем. Э ҷон, мемонӣ гап занам? Ин ҳами дар ҳами телефон, дар ҳами сайтҳо, ҳамун суратҳое ки мебинӣ ку, на сурат... Ҳамун сурати бача? Он ҳамун сурати бачае мегӣ ку, на сурати акамай, на ай додар май, на ай пари май. Бага не акева? Ва сурати 2 сол пеши худ май. Я бача арус будайда, ира точни авсу каран дар кура. О бача, о бача, я чӣ арус будайда. Ой, ман меоям. О бача, дар бӯи духи садқа бӯи духиш мекаша мебарад э. Аруса тол додан дар кура. Сайёра! Эй, ҷа биё! Бута бута. Эй! И пати бобой барфи очамона юра би. Нафадени каде сапи иҷа. Чен дора? О, бута. Гапошонро гӯш кардане мега. Мепоем шумо, биё рафтем бута. Мекшем. Мекшем. Халташа, оле халта. Халташа ку. Тика тика. Шуморо папап мекунӣ. О, худаш кия буд. Э, боби! Боби чо кардӣ? Бихе, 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 боби! Бихе, боби, ҷон калон мешавӣ, бихе! Чӣ мегӯӣ ту бо? Чӣ мегӯӣ? Гино накун, гино накун, туфку, туфку, тангал! Кӯдакои аҳмақ ҳамаша рӯи шумо шид. Оли чӯҷачара майда додум ки ҷо шиде. Бобои барфӣ рафт ака. Хуб бош карде. Анами оқибати очи моро важдени кардан. Важдени не, дивижени. Хай дивижени, важдени, ҳар шакал додара. Ҳоли мо ӯро боб мекунем, бобои барфира, боб мекунем. Боб мекунем. Ҳоли давом дора, биё, рафтем. Биё, биё, биё. Эй, шланг бади бобо. Эй, балолазор ба чӣ буд? Ай, қафои ма тамже. Дар хонам ҳеҷ ка нест. Хонаи ин бива ҳаминҷо будам, ҳай биваи нағз будайда. Али би пуштуи дарда ҳеҷ ка набошад. Ай, ҳоли бевақати кӯдакон бе омезорта нишон метуе идае. Даки ман дар хона мардак надорам, во бахча бобои барфӣ карда. Беадо нишон метуе. Барфӣ карда омада. Боз ман ҳиллаи тра мерам озуре. Ирае, ирае, толибе. Гиря дорам. Э, тирхар, бо медонӣ ки хони мана мардак Мадина нестай, нопурсида дуромадан мегирӣ, бо та нияти бад мекунӣ мада. Бева, ман хатам безорум, ай хонаву дартам. Чӣ наомадӣ набошам? Ино би, ду сағерат сигнали бини ва вайрон кард. Чӣ?